ҳамасола аз ҷониби Федератсияи байналмилалии муҳорибаҳои омехта маросими ҷоизасупорӣ баргузор мегардад. Имсол 63 федератсия барои ба даст овардани ҷоизаҳо дар якчанд номинатсия иштирок карданд. боиси ифтихор аст ки Федератсияи санъати муҳорибаҳои омехтаи ғайрикасбии Тоҷикистон дар ин маросим аз рӯи чанд номинатсия соҳиби мукофот шуд. дар шаҳри Белгради, Сербия, чемпионати ҷаҳон оид ба муҳорибаҳои омехта байни варзишгарони синни соли аз 18 сола боло идома дорад. дар дораи мусобиқаи мазкур ҳамчунин маросими супоридани ҷоизаҳои Федератсияи байналмилалии муҳорибаҳои омехта дар соли 2022 баргузор гардид, ки дар он Федератсияи санъати муҳорибаҳои омехтаи ҷумҳурии Тоҷикистон соҳиби як қатор ҷоизаҳо гардид. дар шаҳри Белград намояндагони бештар аз 63 федератсияи миллӣ дар маросими солонаи Федератсияи байналмилалии муҳорибаҳои омехта ҷамъ омаданд. дар байни номинатсияҳо чунин категорияҳо буданд: аз қабили беҳтарин варзишгар миёни калонсолон ва наврасон, кашфиёти сол, нишондиҳандаи сол ва ғайра мавҷуд буданд. бешубҳа ҷоизаи асосии маросим ин беҳтарин федератсияи миллии сол мебошад, ки имсол соҳиби он Федератсияи муҳорибаҳои омехтаи ҷумҳурии Тоҷикистон интихоб шуд. ҳамчунин таҷмаъ ҷоизаҳои беҳтарин катмен, мутахассисе ки варзишгарро ба мубориза омода мекунад, Федератсияи беҳтарин дар таблиғи барномаҳои зидди допингӣ ва ҷоизаи нокаути беҳтаринро гирифт. дар соли 22 варзишгарони муҳорибаҳои омехтаи мо ба дастовардҳои бениҳоят баланд шарафёб гаштанд, ки дар ин маросим дастовард ва заҳматҳои кашидаи Федератсия қадрдонӣ карда шуд. ҷоизаҳои гирифташуда дар идома ба фаъолияти пайвастаи таҷмаъ дар рушди санъати муҳорибаҳои омехта дар ҷумҳурии Тоҷикистон саҳми бебаҳо мегузорад. ҳамчунин қобили зикр аст, ки дар чемпионати ҷаҳон аллакай 3 дастпарвари Федератсия ба гирифтани нишони тилло дост ёфтанд. Воҳид Зоҳидзода, Отабек Раҷабов ва як гурудофариди меҳан Манижа Самадова бо пирӯзӣ дар финал ба таърихи муҳорибаҳои омехтаи меҳан ворид шуданд. Лоиқ Икромов бошад дар ҳамин рӯзи рақобатҳо бо нишони нохираи мусобиқа қаноат кард. ин оморҳоро варзишгарони мо дар рӯзи панҷуми мусобиқа нишон доданд. дур аз мекори дигари кишвари мо то ҳол шонси ба даст овардани нишони тиллои мусобиқаро соҳиб мебошанд.